мақомоти Тоҷикистон ба нобиноён гӯш кардани маърузаҳоро манъ мекунад. Эмомалӣ Раҳмон бо узви партияи коммунистии Чин мулоқот намуд. дар Қазоқистон тазоҳуротҳои зидди давлатӣ авҷ мегиранд. фаъол шуд. маъюби чашм Содиқҷон Бачконов 26 феврал дар муҳосиба бо Радиои Озодӣ гуфт, ки корманди шӯъбаи дин, анъана ва ҷашну маросимҳои миллӣ ба маъюбони комбинати омӯзиши истеҳсолии шаҳри Ҳисор пахши маърузаҳои диниро тариқи радиои маҳаллӣ манъ мекунад, ки ҷиҳозаш ба маблағи шайхи араб харидорӣ карда шудааст. ҳар саҳар соати 8 мо барномаи радиои имрӯзро пахш мекунем ва ҳар ҷумъа рӯҳониён ба суолҳои диндорон посух медиҳанд. рӯзи ҷумъаи гузашта корманди шӯъбаи дини маҳаллӣ Саъдулло Норов ба студияи ман ворид шуд ва талаб кард, ки флешкорти дар дохилаш маърузаҳои динӣ доштаро ба ӯ бидиҳам. ман талаби ӯро рад кардам ва изҳор намудам, ки қонуне вуҷуд надорад, ки маърузаҳои воизони маъруфро манъ кунад, гуфт Содиқҷон Бачконов. як-ду соат мо намекушем. баъд гуфт, ки ҳуҷҷатҳои радиоро нишон дед. гуфтам радио ҳуҷҷат дошта. ба гуфтаи ӯ, маърузаҳое, ки барои нобиноён тариқи радио пахш мешавад, хусусияти ахлоқӣ ва маърифатӣ дорад. Саъдулло Норов дар навбати худ гуфт, ки вай бо мансабдорони дигари маҳаллӣ 6 маротиба ба комбинати омӯзиши истеҳсол ташриф овардааст ва аз Бачконов талаб кардааст, ки пахши мавъизаҳоро қатъ кунад. тибқи қонун, таблиғи дин дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, аз ҷумла пахши маърузаҳои динӣ манъ шудааст, гуфт Саъдулло Норов. маъюбони чашм аз он изҳори норозигӣ мекунанд, ки корманди шӯъбаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллӣ бо тариқи радиои маҳаллӣ интиқоли маърузаҳои диниро манъ мекунад. ин аслан ҳам бар зидди ягон касан ягон чи гуфтагӣ нест. хай бо ҳам савол ҷавобшо мемонад. санаи 1 марти соли ҷорӣ Эмомалӣ Раҳмон бо узви партияи коммунистии Чин ва роҳбари дафтари комиссияи корҳои хориҷии ҳизби коммунистии Чин Ян Цзечи мулоқот намуд, иттилоъ дод хадамоти матбуотии раисҷумҳур. дар мулоқот раис ҷумҳури Тоҷикистон кишвари Чинро шарики ҳамаҷонибаи стратегӣ арзёбӣ намуд. мавзӯи суҳбат дар мулоқот вазъи кунунӣ ва дурнамоии ҳамкориҳои ҳамаҷонибаи Тоҷикистону Чин, аз ҷумла дар доираи муколамаи байни ҳизбҳо буд. бо назардошти ин, таъкид шудааст, ки муносибатҳои ҳизбҳо ҷузъи муҳими муносибатҳои Тоҷикистону Чин буда, ба таҳкими дӯстӣ ва ҳамсоягии некии мардумони ду давлат мусоидат мекунад, гуфта шудааст дар хабар. дар мулоқот инчунин масоили ҳамкории Тоҷикистону Чин дар соҳаи амният, мубориза бар зидди терроризм ва экстремизми байналмилалӣ, ҷинояткории муташаккили трансмиллӣ ва дигар зуҳуроти манфии ҷаҳони муосир баррасӣ шуд, ҷамъбаст кард хадамоти матбуотии раисҷумҳур. аз тарафи гранти Хитой маблағгузорӣ карда мешавад. бинобар ин хитоиҳо асосан оле маблағ муайян шудагӣ ин вай ҳамун давра ва юани ваъо карӣ доллар гузарондагинда 230 миллион буд, 230 миллион доллар буд. бояд қайд кард, ки кишвари Чин қарздиҳандаи асосии Тоҷикистон мебошад. тибқи иттилои Вазорати молияи Тоҷикистон, қарзи берунаи Тоҷикистон дар аввали нимаи дуюми соли 2019 тақрибан 2,9 миллиард долларро ташкил додааст, ки аз он 1,5 миллиард зиёда аз 52% қарзҳои имтиёздодаи ҳукумати Чин мебошад. маълум аст, ки режими Раҳмон қаблан ба шарики стратегияш тақрибан 1,5 ҳазор километри мураббаъи заминҳои Тоҷикистонро дар ноҳияи Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ки бо захираҳои сангҳои қиматбаҳо, уран ва минералҳо бой аст, тӯҳфа карда буд. Смотрит, говорит, ты на одну точку долго смотришь. Ты что, молитву читала? Если вниз смотришь, ты, говорит, ты тоже здороваешься. Ты намаз читаешь. ёдрас бояд кард, ки ҷумҳурии мардумии Чин тӯли солҳои дароз аст, ки сиёсати решакан кардани ҳуввияти исломии мусулмонони дар қаламрӯи ишғолшудаи Туркистони Шарқӣ зиндагӣ мекунанд, пеш гирифтааст. Я ему сказала, что? Я говорю, что у тебя мамы нету, сестры нету, как ты можешь вот это вот, как у тебя рука поднимается, вот так тебе делать? Он мне говорит, ты, говорит, смотри,
Ты на человека не похожа. Как ты можешь моей мамой быть? Как ты можешь моей сестрой быть? Ты на зверя, говорит, похожа. Ты на свою морду, говорит, посмотри, ты на кого похожа. санаи 1 марти соли ҷорӣ даҳҳо сокини кишварро дар шаҳрҳои гуногуни қазоқистон полис боздошт кард. ҳамин тавр ба гуфтаи яке аз ташаббускорони эътирозӣ созмони Оян Қазоқистон, Бейдор шав Қазоқистон, танҳо дар шаҳри Алмато тақрибан 30 нафар боздошт шуданд. Северная Корея! Ответите за Дулата! инчунин тақрибан 30 нафар дар пойтахти кишвар дар назди бинои маъмурияти шаҳр боздошт шуда буданд, ки дар он ҷо бо хотири ёдбуди роҳбари мухолифин Дулат Агадил, ки чанд рӯз пеш дар боздоштгоҳи муваққатӣ даргузашт, намоиши эътирозӣ баргузор шуд, хабар медиҳад Интерфакс. дар шаҳри Шимкент даҳҳо нафар эътирозгароне ки бо шиорҳои «Шалкет, пирамард ба истеъфо бирав» садо баланд мекарданд, дастгир шуданд. хабар медиҳад Азаттик. ҳокимиятҳо дар шаҳри Алмато ва Нурсултон баста карда шуданд. ҳаракати мошинҳо дар маркази шаҳр маҳдуд шудааст. алоқаи телефонӣ ва интернет қатъ карда шудааст. Законе! Вы что, диктаторы? Диктаторы вы! Вы диктаторы! Вы что делаете? ёдрас мекунем ки дар ҷараёни тазоҳуроти рӯзи 22 феврал тақрибан 100 нафар боздошт шуда буданд, ки онҳо шиорҳои «Шалкет, пирамард ба истеъфо бирав», «Оян Қазоқистон», «Бейдор шав Қазоқистон», «Бигзор Назарбоев биравад», «Бигзор Дарига биравад»ро бо овози баланд изҳор мекарданд. рӯзи 25 феврал пас аз хабари марги фаъол Дулат Агадил, тибқи тахминҳои мухталифи шоҳидон тақрибан 300 нафар боздошт шудаанд. дулат шаби 24 феврал аз манзилаш рост ба боздоштгоҳи Нурсултон бурда шуд ва дар он ҷо даргузашт. шумораи эътирозгарон афзоиш ёфт. тибқи иттилои расмӣ, сабаби марги фаъол ин бемории шадиди қалб будааст. сардори гурӯҳи арзёбии хатарҳо, сиёсатшинос Досим Сатпаев дар Инстаграм менависад: ӯро шабона аз хона берун карданд, чӣ тавре ки дар давраи Сталин НКВД карданро дӯст медошт. тибқи иттилои расмӣ, сабаби марги фаъол ин бемории шадиди қалб будааст. бигзор чунин бошаду на натиҷаи лату кӯп. пас марги ӯ дар ҳар сурат бар виҷдони мақомот мемонад, зеро касали дони мақомот мемонад боздошт сар зада бошад. Қанға бірдеме қараш. Қолында, иә. Көрдің бе? Қанға ұқсай ма былай? Қара, иә? Қарайып кеткен. Иә, қол қарайып кеткен. Саусақтарын қарасын. Қарасын, табан несінің өзі.